Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео аз бозии Tree of Life пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Пеш аз пулмона гирифтан биё камтар гап мезанем ки чӣ қадар дараҷа пул кор карда мешавад. Барои пул коркунӣ на чата зер мекунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймериш буд шавад. Шкалаи савзе ки дидесе ҳами рафтесе ҳами пурши рекламамон буд мешавад. Тамом рекламаи мо буд шидак, аз тарафи дасти рост угли боло метавонем рекламаро маҳкам кунем. Тамом бозии мо сар шидак, мо дига ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар боло бошад баланси мара нишон десе, балансе ки ҳозир ман дар ҳаминҷа пул кор кардам. Поёнда бошад се намуди значок десе, урни бозии моро нишон десе, диён шуд соатай. Соат моро нишон десе ки чанд дақиқа ва чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесе. Ва значоки се боша ишам соатай ва ҳеҷа нишон десе ки ҳамин соат ҳозир буд чи ва мо метавонем урни дигаришда бигзарем. Аз тарафи дасти рост урни боло маҳкам мекунем ҷара ва поёнда дара зер мекунем. Ягон сум кор накардам, барое ки ман сразаи бозӣ биромадам. Ҳамхи мемонад телефонат дар ягон ҷо, тамом телефон худаш пул кор кардан мегирад. Апликейшнро зер мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. Дар инҷа бошад дар поён снята зер мекунем. Дар боло баланси мара нишон десе, дар баланси ман $1.71 сент ҳастаи поёнашда боша нишон додагие ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагие ки ҳамин рӯз ҳамин бозӣ $2,101 гирифтагианд. Барашда боша нишон додагие ишам ҳамин рӯз $2,232 ҳамин бозӣ гирифтагианд. Аз тарафи дасти рост нишон додагие ки ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. Поёнтарда боша нишон додагие ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Hedra, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесе метавонем пуломона бигирем. Ва Binance-ро интихоб мекунам. Дар Binance минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. Binance-ро интихоб кардем, поёнда подтвердита зер мекунем. Ҷое ки идентификатор Binance нависондагие, ҳамин ҷо поёнашда рақами кашлокмона менависем. Ҷое ки количество нависондагие, поёнашда чанд қадар пуле ки кор кардагие менависонем, подтвердита зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Биёед барномаро маҳкам мекунем ва Binance кашлокмона мекушоем, то ки копировать кунем ID кашлокмона, пулмона гирифта бутонем. Дар Binance кашлок дар баланси ман $1 сент ҳаст. Барое ки адреси кашлокмона копировать кунем, аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин значока интихоб мекунем. Болода ID нависондагие, ҳамин ID кашлоки мо бояд ҳамин ID-ро копировать кунем. Як бор дар экран дар рости ID зер мекунем ва ID худаш копировать мешавад. Эҷа навис ки скопирован в буфер обмен. ID мона копировать кардем, бо бозида меоем. Ҷое ки идентификатор Binance нависондагие, ҳаминҷа рақами кашлокмона ставид мекунем. Рақами кашлокмона нависем ва ҷое ки количество нависондагие, чанд қадар пуле ки кор кардагие менависонем. Дар баланси ман $1.71 сент ҳаст. Ман мехоҳам ҳаминҷа $1 ша бигирем. $1 менависам, подтвердита зер мекунам. Як бори дига подтвердита зер мекунем. Эҷа моро гуфтеса ки пожалуйста подтвердите свою личность. Мо бояд верификатсияро бигзарем. Верификатсияро чӣ хел мегзарем? Мо ҳамин подтвердита зер мекунем, селфи камера пайдо мешавад, селфи сурат мегирем, тамом пул дар баланси мо мегзарад. Ва биё ҳозир ман верификатсияша мегзарам ва бо видеоро дар онша шумода нишон мекунам ки пул дар баланси ман гузашта ё ки не. Ва ина $1 дар баланси ман гузашта. Поёнашда навис ки поздравляем, вы успешно ввели эту сумму на свой счет. Вы получаете её в течение 3 дней. 3 рӯз ждат мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Биё ҳозир мебинем соат чандай ва ҳай пул дар баланси мо мегзарад. Ҳозир 12:35 соат, среда, 15 январи 2025. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин селкаро зер мекунем, менюи бозида меоем ва биё мебинем кани дар баланси мо чанд қадар пул монда. Дар баланси мо 71 сент монд. Мо $1 гирифтем, 71 сент дар баланси мо монда. Биё Binance кашлока мекушоем, меша ҳолатое ки пул барвақттар дар баланси мо мегзарад. Як бор кашлокмона обновид мекунем. ва не ҳоли пул дар баланси ман нагузашта. Пул дар баланси ман гузашта. Бо ман видеоро дар онша видео мекунам, бо шумо дар нишон мекунам ки пул дар баланси ман гузашта ё ки нагузашта, ё ки кадом соат. Ҳамаша бо давоми видеода шумо дар нишон мекунам.
ва ина пул дар баланси мо гузашта. Мо пула рӯзи чоршанбе соати 12:35 15 январ гузарондем ва пул дар баланси мо омада. Баланси мо $10.01 шида. Биё мебинем кай пул дар баланси мо гузашта ва чанд қадар пул гузашта, кадом соат гузашта. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокка интихоб мекунем. Айна ҷои транзаксияда мода якта сообщение омаге. Биё ҳамин сообщениеро мекушем. Ин сообщенида мода ҳамин дар бораи пули гузарондагӣ мода нишон медиҳад ки кай ва соати чанд пул дар баланси мо гузаштагиа. Пул мода соати 10:20 гузаштагиа рӯзи 16 моҳи 1 2025, яъне як рӯз баъдаш. Аммо 1 USDT гузарондем, 1 USDT дар баланси мо гузашта. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.